зарина набиева ҳамсари бузургмериёров вакили дифои зиндонӣ алайҳи ширкати сохтмонии мовороннаҳр ба додгоҳи ноҳияи синои пойтахт шикоят бурдааст. набиева даъво дорад ки ширкат 5 сол боз як фурӯшгоҳи нимасохти дуошонаро ба номаш намегузаронад. ҳамсари бузургмериёров мегӯяд ҳамин кашолкорӣ боис шудааст ки мақомот бинои нимсохти фурӯшгоҳро ҳамчун моли вакили дифои зиндонӣ сабт ва бо қарори додгоҳ ба ҳабс гирифтаанд. надоштани паспорт ё шунусномаи техникии бино исботи моликияти набиева будани ин муассисаро мушкил кардааст. як манбаъ дар додгоҳи ноҳияи синои пойтахт рӯзи 29 май ба радио озодӣ гуфт аризаи зарина набиева ҳафтаи гузашта ворид шуд ва дар истеҳсолоти судӣ аст. ӯ гуфт дар ин ариза инчунин аз рӯи суди иҷрочӣ қиёмиддин ниёзов шикоят шудааст. ҳафтаи оянда масъалаашон мавриди баррасӣ қарор мегирад. афзуд мусоҳиби радиои озодӣ. зарина набиева мегӯяд нисбат ба суди иҷрочӣ ба хотири он шикоят кард ки мағозаро ба ҳабс гирифта ҳама гуна муомиларо ғайримумкин кардааст. ӯ гуфт аз ҷониби муваронаҳр мехоҳанд дар ивази ин мағоза ба ман хона диҳанд. хона дорам, соҳиби 3 фарзанди ноболиғ ҳастам. дар сурати гирифтани мағоза ҳам рӯзии кӯдаконро ёфта ва ҳам барои бузургмер ғизо хоҳам бурд, мегӯяд зарина. ҳамсари бузургмериёров мегӯяд баъди маҳкум шудани вакили дифоъ ба ҷуз аз маоши кор дар маҷлиси намояндагон палатаи поёнии парлумони тоҷикистон даромади дигар надорад. дар ҳамин ҳол раиси ширкати муваронаҳр Турабек Охунов ба радиои озодӣ гуфт ки аз шикояти ҳамсари бузургмериёров ба додгоҳ огоҳ аст, аммо айни замон афзуд барои ба номи ҳамсари бузургмериёров сабт кардани бино аз тарафи онҳо ҳеҷ мушкил вуҷуд надорад. мушкили аслӣ дар ин роҳ ба ҳабс гирифта шудани бинои мағоза аз тарафи додгоҳ мебошад. мо кӯшиш дорем ки ба суди иҷрочиҳо ба таври мусбат фаҳмонем ва масъалаи мазкур мусбат ҳал шавад. кор ба фоидаи ҳамсари бузургмериёров ҳал гардад. ба назари мо ҳамсари бузургмериёров ба шитобзадагӣ роҳ медиҳад, афзуд Турабек Охунов. ҷаноби Охунов аз ҷумла гуфт қарордоди хариду фурӯши мағоза ба номи ҳамсари бузургмериёров сабт шудааст ва ӯ барои ин мағоза дар ибтидо воқеан $20,000 пардохта буд. бузургмериёров ки баъди ҳимоят аз ҳуқуқи аъзои раисати боздоштшудаи ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон дар соли 2015 дастгир шуд, дар маҷмӯъ ба 25 соли зиндон маҳкум гардидааст.